ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, касоне ки билетхар бошед, билетҳои арзон мекӯбед, пас намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати бародармон Ҳоҷи Меҳробро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва назар аз ширкатҳои дигар ба кулли фарқият дорад. билетҳои арзон ва дастрас мебошад. ин бародарон бародари тоҷики худмон аст. ба боварӣ метавонед чиптаро харидорӣ кунед. ва дӯстони азиз, Ҳоҷи Меҳроб дар Москва офиси худашро дорад ва метавонед аз офисам билет харидорӣ кунед. ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон, марҳамат, дар ватсапашон нависед роҳи сафед. худованд нигаҳбонатон бошад. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиҳо хубанд, зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. якумин хонаи фурӯшиам дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Уялӣ, пеши бозори нав, яъне ки Шоҳроҳи Душанбе ва Бохтар. 8 сотиқ замин, дар хона ва як калидори дароз дорад. дӯстони азиз, баня, ошхона, ҳоҷатхона, дегдонхона, оғилхона, бардро дорад. чортарафи хона маҳкам, 8 сотиқ замин, дар хона. дӯстони азиз, марҳамат, хонаро бо диққат тамошо кунед. дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. нашоди ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% ва обу свет ҳам дорад. бардоро дарвоза часпондаки на марҳамат, калидорша мисол тамошо кунед. ремонти хуб, 8 сотиқ замин дар ноҳияи Хӯросон. нархаш 200 000 сомонӣ ба ҳама чизу чорааш қади фурӯхта мешавад. яъне ки даромадӣ фақат медоред зиндагӣ мекунед. дӯстони азиз, мисол парда, якчанд мебел дорад, бо қолинҳо дорад. хулоса ба ҳама чизу чорааш қади фурӯхта мешавад. нархаш 200 000 сомонӣ. касоне ки агар аз номи канали мо, яъне ки Насим Диҷи салом расонад, боз муомилаи хубам дорад. бародаро телефоно барои тамос дар номерҳои 921 охири 6607 номерҳои ватсапшон дорад. марҳамат кунед, занг медиҳед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи сӯебашон дастрас намоед. дӯстони азиз, аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш, дар канали мо ҳатман подписатсия кунед. лайкҳоро бизанед. чизе ки мисол аз куҷое ки хона дар кортон бошад, дар комментар бинависед. ҳаракат мекунем, кофта ёфта пешкаши шумо мегардонем. хоб дӯстон, раҳмати калон барои дастгиритон. дӯстони азиз, дуюмин хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз. 4 дар хона, бародаро 4 сотиқ замин, 3 хонаш ремонт кардагӣ, як хонаш ода ремонт кардагӣ нестай. 4 дар хона ва 4 сотиқ замин гуфтем. нархаш 130 000 сомонӣ бо савдои хубам мешавад. телефоно барои тамос номерҳои ватсапшон, номерҳои дастишон дар номерҳои 110 04 91 90. марҳамат, ба ҳамин рақамҳо занг медиҳед. бародаро маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи сӯебашон дастрас намоед. ҳатман аз номи канали мо салом расонед.
дӯстони азиз, ҳама каса лайкҳоро мезанед. ана хонаҳои фурӯширо тамошо мекунем. хонаи навбатиямон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, яъне ки тарафҳои 7 километр пушти бозори Ховарон. 7 дар хонаҳай дӯстони азиз, 8 сотиқ замин. Обу свет ҳам дорад, нашоди документош ҳамаш 100%. дар наздикии хона мактабу балнисаву бозорча ва садик ва ғайраҳо дорад бародаро. 4 тарафи хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, яъне ки 7 дар хона дӯстони азиз, 8 сотиқ замин. ана дар хонааш отделия бародаро, хулоса тамошо кунед бо диққат. 8 сотиқ замин, 4 тарафи хона маҳкам. Оби мисол оби дӯстони азиз, ана оби ҷӯйборияй. нархи хонара 800 000 сомон мега, бо савдои хубам дорад. касоне ки агар аз номи канали мо, яъне ки Насим Деҷа салом расонад, боз муомилаи хубам дорад. хонара дӯстон бо диққат тамошо кунед. дарвоза дорад, ана дастарошни фурӯшиай. дар номерҳои 904 08 13 49 танҳо номерҳои ватсапшанд. номерҳои дастиш 901 51 15 75. марҳамат дӯстони азиз, занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. ана боз як замини фурӯшии назди ҳавлигӣ. ана ҳамин замин бояд дарҳол савдо карда шавад. пешакӣ мегӯем ки дар боло мардум ин тараф ҳама зиндагӣ дорад. боло 150 метр масҷид, мактаб ва медпункт ҳастад. дар поён бошад канали Калон, баъдан боз дар поёнаш як дарёи Калон. ҳамсояҳо об доранд, ҳама тавассути шланг кашидагиянд. касе ки участкаро мегирад, худш бо далши мекашада, дар зиндагӣ мекунад. участка ҳамвор тайёр. хоб барои 3 хона бетон рехтагӣ, калидор бетон рехтагӣ, ҳамвори хушрӯ. хок дохил ба ҳамин участка мешавад. ин тараф забор как гирифтагӣ тайёр, у тарафшам тайёрай. ай ӯ пара як тайга камтар бетон барои забор рехтагӣ тайёр дӯстон азиз. ана ҳамин участка нархш бошад 70 000 сомонӣ. боз савдои хубам дорам. дӯстони азиз, 5 июли моҳ хонаи фурӯшӣ ҳастед дар шаҳри Ҳисор, яъне ки коробка мебошад. дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Баракат, 6 сотиқ замин, дар хона. нашоди документош ҳамаш 100% бародаро. кухни, баня, оғилхона дорад ва дар наздикии хона мактаб, магазин, беморхона ҳам дӯстони азиз дорад. хона бо семинблок бардоштагиай дар хона ва 6 сотиқ заминай. дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Баракат, оби свети 24 соата ҳастай. нархи хонаро 150 000 сомонӣ мега. телефони бароятон дар номерҳои 84 13 танҳо номери ватсапшанд ва 28 89 тариқи номерҳои дасти. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ба касоне ки студентс ки билет дар кортон бошад, марҳамат ба компания Акай Далер муроҷиат кунед. компания ба бори аст, метавонед тариқи ватсапш муроҷиат кунед. дар номерҳои 77 81 номерҳои ватсапшон дорад. сурат ва документҳоро равон кунед дар ватсап. иншоалло ки дар давоми 10 рӯз ба почта қади равонтон мекунанд. бадро марҳамат, ширкати Акай Далер дар хизмати мо ва шумост. дӯстони азиз, бахил накунед, азамату эҳтиромона хоҳиш лайкҳоро бизанед. хонаи навбатиямон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, посёлкаи Наврӯз, шаҳраки Немонрӯзик. ана 6 сотиқ замин дар хона. хонаҳо 6 ба 3 бародаро. калон, як калидори 4 ба 3 дорад. ҳаммом 2 ба 3, ҳама дар дарунаш бо ремонтҳои хуб ва замонавӣ. свет ҳам дорад. кухни 4 ба 3 дегдонхона дорад. ошхона, ҳезумхона, як баняи дигар мисол дар берун дорад бародаро. ҳоҷатхона ҳамаш тайёр. дарахтҳои мевадиҳанда дорад. бародарони азиз, хулоса чизе ки дидесин ҳамашон
фурӯхта мешавад бо нархи 420,000 сомонӣ. Дар шаҳри Ваҳдат, посёлкаи Наврӯз, шаҳраки Немонрӯзик оби свет ҳам дорад. Ба ҳама чизу чорааш қадӣ фурӯхта мешавад бо нархи 420,000 сомонӣ. дӯстони азиз, дар номерҳои 1083 танҳо номери WhatsApp дорад ва номери дастичам кор мекунад. Ина дӯстони азиз, бо диққат тамошо кунед. хона дар ҷойи хуб дар тарафҳои шаҳраки Немонрӯзик. бахил намекунед бардорон азиз, лайкҳоро мезанед. хулоса аз киҷое ки дар кортунаи хона ҳатман подписатсия мекунед. интизор мешавад дар комментар менависед ки аз киҷо то чанд соат дар кортунай. ҳатман бинависед. хоб дӯстон, раҳмат барои дастгиритон. лайкҳоро бизанед ва подписатсия кунед. дӯстони азиз, 7 июли мо квартираи фурӯшии ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, бозори Калон. дар шаҳри Ваҳдат хонага квартира дар 6-ум этаж қарор дорад. бародаро, калидору кухни бания дӯстони азиз дорад ва хонара шкатуркаш монтажиш кардагӣ ҳастай. масоҳати хона дӯстони азиз 55 метр мебошад. нархи хонара квартирара 220,000 сомонӣ мега. калидор кухни бания ҳам дорад. бародаро, нархи 220 бо савдои хуб мешавад дар шаҳри Ваҳдат. телефоно барои тамос дар номерҳои 5261 номерҳои WhatsApp-шанд. марҳамат, касоне ки конкрет хало бошад дар номерҳои WhatsApp-шон метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик, деҳаи Кангурт. 2 дар хона ва 7 сотиқи замин. хонаҳо 6 ба 3, як веранди 10 метра дорад бо подвали 6 метра. дегдонхона, анҷомхона, бания, оғилдам дӯстони азиз оғил ҳам дорад. оби свет ҳам ҳастай дар наздикии хона. мактаб, коллеҷ, балниса, масҷид ва садик 300 метр дур мебошад. дарахтҳои мевадиҳанда дорад. срошни фурӯхтан дар кор бо нархи 130,000 сомонӣ. яъне дӯстони азиз 130,000 сомонӣ дар номерҳои 902 номерҳои дастӣ ва дар номерҳои WhatsApp +7 номерҳои WhatsApp дорад. марҳамат, тариқи WhatsApp метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, хона ёин ки замин мошин, ҳатман инамихи ранги бародар бигиред, навораш кунед дар номерҳои 911 32 43 44 сурат ёин ки видеошро бекунед, ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, ҳатман дар канали мо Насрин DJ подписатсия кунед, чунки дар ҳамин YouTube танҳо якта мисол канали Насрин DJ ҳастай. фақат дастгирӣ кунед, ҳаракат мекунед, хонаи арзона бар шумо пешкаш мекунем. дар комментария Насрин DJ ба пеш несен. хулоса хайле бошам бинависед, мо хафа намешем шербачо. агар ягон хатогӣ бошад аз мо дӯстони азиз, ҳатман хатогиро дар комментария бинависем. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Ҳуснобод. хона дӯстони азиз 3 ба 5 хулоса кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона беруна дорад. документош ҳамаш 100%. нархи хона 130,000 сомонӣ. оби сфеди пастини ҳастай дар наздикии хона. масҷид, меҳмонхона, мактаби рақами 93, садик 158, аптек бисёр дорад. тақрибан 1 километр дуртар мебошад. ремонти хона миёнавӣ, кредит ҳам маслиҳат мекунем. бадро номери WhatsApp шумонаги марҳамат, тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 10-мин хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Саргазон. 2 дар хонаҳай ва 8 сотиқи замин. дӯстони азиз, нархи хона 150,000 сомон мегӯяд. 4 тарафи хона маҳкам, дарвоза ҳам дорад. телефоно барои тамос 98 33 34 18 98 33 34 18. марҳамат, занг бизанед, пури анриқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед.
ва дӯстони азиз, хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст. Қарор дорад дар ноҳияи восеъ кӯчаи Азизов Раҷаб. 5 дар хона, 4 сотиқи замин, хона бо симемблок бардоштагӣ, яъне ки хона коробка мебошад. Нархи хона 195 000 сомон мегӯяд. Криша дорад, дару тиреза часпондагӣ нестай. Нашоти оби свет ва нашоти документош ҳечи гуфтагӣ нестай. Агар касоне ки маъқултон кишида бошад ҳамин хона, нархи хонара 195 000 сомонӣ бо симемблок бардоштагӣ. Телефонно бароятон аст 996 36 46. Танҳо номерҳои WhatsApp ва номерҳои дастишам кор мекунад. Марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пураниқашро аз худи истифодашон дастрас намоед. ҳатман дар канали мо подписатсия кунед. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Кӯлоб хонахар бошед, марҳамат, хонаи арзон бо хишти пухта бардоштагиай. Хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, яъне ки тарафҳои аэропорт Кӯлоб мебошад. Дӯстони азиз, 3 дар хонаи 5 ба 3, 5 сотиқи замин, нархиш 190 000 сомонӣ. Оби свет ҳам дорад. Дӯстони азиз, марҳамат, хона бо диққат тамошо кунед. Дар номерҳои 918 33 33 74 номерҳои WhatsApp ҳам дорад. Марҳамат дӯстони азиз, харидорҳо тариқи WhatsApp метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, 13-умин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Сурухчашма. 3 дар хонаҳай ва 6 сотиқи заминай. Нархи хона 150 000 сомон мегӯяд. Дӯстони азиз, маълумат кунед, дар шаҳри Ваҳдат, тарафҳои деҳаи Сурухчашма. ва дӯстони азиз, аз замон эҳтиромона хоҳиш, ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро бизанед ва подписатсия кунед, чунки 80% бе подписчик мо тамошо кардастен. Эҳтиромона хоҳиш, ба хотири меҳнатҳои мо ҳамин видеоро дӯстони азиз ба хотири шумо 2-3 соат монтаж мекунем ва тайёр мекунем ба хотири ғарибо, ба хотири шумо пешкашро мегардонем. Эҳтиромона хоҳиш, лайкҳоро бизанед ва подписатсия кунед. Дар комментария лӯбое чӣ бинависед, мо розием. Дӯстони азиз, мисол аз куҷое ки хона дар кортон бошад, ҳатман бинависед, мо кофта пешкашро мегардонем. ва касоне ки подписат карда набошад, подписатсия кунед. интизор шавед, ҳамон хонаи гуфтагитона ба навор мегирем. раҳмат барои суханониятон ва барои дастгиритон. ва дӯстони азиз, касоне ки чизе ки дошта бошед барои реклама кардан, мошин ё ин ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, метавонед дар WhatsApp мо 911 32 43 44 кунед. ҳатман дӯстони азиз, рекламаш мекунед. дӯстони азиз, ба хотири пешравии мо ва ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро бизанед, чунки дастгирӣ кунед, дастгирии шумо пешравии канали мо мебошад. ҳамин видео маъқул кишид, нигоҳ накишед бача. лайкҳоро бизанед ва дар канали мо подписатсия кунед. хоб дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирии шумо пешравии мост. Худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад. хайр дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ бошед.